Assalomu alaykum barodarlar aziz. Assalomu alaykum do'stim. Uyga bir hamma kasal medrin laikora zer mekinim inshaalloh ba'd nasib o'sha savol javob darbораи бемории туберкулез сар мекунем. Salom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barodarlar. Naystangirin inshaalloh savolotga javob berganim. Adorashigir meshawara amal hamashini so'zda salomat eting. इंशाल्लाह कि मौजूद शुरू में करें. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum barodarlar aziz. Innatdan boshqa doktor Behruz hamisha tanishadi xonavada bo'lsin. Va imroz mana va'da kardiki darbораи бемории туберкулез якчанд сухан гӯям. Ҳама рӯза ба ман муроҷиатҳо мешавад, ба ман занг мезананд бисёр бародарони шумо дарбораи бемории туберкулез. البته که میدونید که بیماری توبرکلوز بیماری گذرانده است که از شخص بیمار به شخص سالم میگذرد. ولی بسیار برادران ما و شما درباره بیماری توبرکلوز وقتی که مفهومیست وقتی که برای تکمیل کردن میروند البته که بسیار حالتهایی میشه که بر من مراجعت میکنند اونجا این دکتر مرا مثال فرمان جارا کردن یا فرمان اونجا داغ در ششم پیدا شده است چیکار کردن نکن و همین روز من وادار شدم که مقصد درباره بیماری یعنی توبرکلوز سخن بگم. البته بیماری توبرکلوز این بیماری اینفکسیونی است که شخصی بیمار با شخصی سالم میگذارد. این چی طور میگذارد برادر عزیز؟ بیماری توبرکلوز این اساس سرچشمه این بیماری این چوبچه میکروبی کاخ است که اولین بار عالمی انگلیس رابرت کاخ و کشف کرده است و همین چوبچه میکروبی کاخ یا علاقه میدونید برادر عزیز که چوبچه میکروبی کاخ وقتی که در ششم پاپال میشه مثلا میغلطد البته که همونجور بیماری شروع میشود و مدت پنهانیش خیلی مثلا یک هفته دو هفته مثلا بعد از دو هفته مثلا بی‌حالی بیمادری و دیگر در انسان مثلا تمپراتور و دیگر مثلا دل بیازاری قیقونی و اشتها سست میشود. برای این برادر عزیز مثلا هر روز با من وقتی که مراجعاتم میشود میگه که دکتر یک میفهمونید و برادر عزیز دوستان عزیز بیماری توبرکلوز بسیار حالتها در تورماجوی‌ها و در جایهایی که آدم بسیار است از آنجا بسیار سرچشمه میگیرد و جایهایی که نم است مثلا مثال اونجا در همون آدم ها بسیار گرفتار میشوند
ва бародароне ки мақсад бисёр ҳолатҳо дар квартира ҷойҳо мақсад ҷойи зиндагӣ мекунанд, албатта ки як шахси бемор метавонад дигаронро бемор кунад. Барои ҳамин бародарон ман мехостам ки имрӯз шуморо камтар боводор кунам. Дӯстони азиз, вақте ки шумо дар квартираҷойҳо зиндагӣ мекунед, вақте ки шумо чӣ мегӯям, масалан дидед ки ҳамин як одам мисол бисёр месуфад, ин суфидан бисёр як ҳолати ҳамин аломатҳои ҳамин беморӣ мо туберкулёза бисёр суфидан, яъне хароб лоғар шудан ё температураи баланд кардан, ин ҳам як аломатҳои ҳамин беморӣ аст. барои ин бародарони азиз, ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки вақте дар квартираҳои ҷойҳо зиндагӣ мекунед, ҳамун заъфҳое ки мақсад ҳамин чойник ё ки мақсад кружкое ки мақсад шумо чой мехӯред, ҳаминро ба шахси дигар дода нашавад. худтон метавонед истифода баред. ин боиси он гарда метавонад ки шумо албатта гирифтор мешавад. Ва бемории туберкулёз ин бемории инфексионӣ мебошад, ки ҷавлака вақте ки шумо дар Федератсияи Россия вақте ки шумо ба ҳамин беморӣ гирифтор мешавед, албатта ки дар ФМС ва дигар ҷойҳо шуморо ба монанди мақсад дигар ҷойҳо равон карда мешавад, ба монанди мисол больница равон карда мешавад. Бемориш аз 3 моҳ то 6 моҳ даври тобат шавад. дорои ки 4 намуд дорои антибиотикаи бақувват дорад, ки ин дорои антибиотикаро дар аптекаҳо дастрас карда намешавад. Ин фақат дар ҳамон тубдиспансерҳое ки мақсад одамзод табобат мегирад, дар ҳамонҷо дастрас карда мешавад. Бародарони азиз, бисёр ҳолатҳо шумо ба ман муроҷиат мекунед ки акай доктор, мақсад чӣ кор кардан накун ки ҳамин бемории мақсад мо табобат кунем. Аслан ки табобати бемории туберкулёз дар тамоми давлатҳои дунё ин бепул аст. Вақте шумо вақте ба ҳамин беморӣ гирифтор мешавед, шумо бояд муроҷиат кунед. Агар шумо регистратсияи мақсад фалон район надоред, бояд шумо ба ҳамон тубдиспансери ҳамон ноҳияе ки мисол ҳамон минтақае ки шумо мисол зиндагӣ мекунед, ҳамонҷо бояд муроҷиат кунед. вақте ки шумо муроҷиат кардед, албатта ки вайҳо вазифадоранд ки шуморо бепул қабул кунанд ва дар ҳамон ҷое ки мисол ҷойи табобат аст, ин аз ҳисоби вазорати тандурустии умумии ҷаҳонӣ ин давлатҳо бепул аст, новаста мисол дар дигар давлатҳо. ва бисёр баротор ба ман занг мезананд, дар ҳамон акси рентген доғҳо дида мешавад. барои ҳамин бародарон масалан бисёр муроҷиат мекунанд. дӯстони азиз, шумо ками дарон настан гиред, ман ба саволи шумо ҷавоб мегардонам, чунки камтарак дар бораи бемории туберкулёза якчанд сухан гӯяд, баъд шумо ба саволотон ҷавоб медиҳам. ва вақте ки бародарон ба ман муроҷиат мекунанд дар бораи бемории туберкулёз, вақте ки чӣ хел гӯям ки шумо фаҳмед, бисёр масалан вақте дар ҳамҷо вақте рентген мекунанд ё флюорография мекунанд, дар акси рентгени вақте ки доғҳое пайдо мешавад, аллакай ин аз он шаҳодат медиҳад ки мақсад ҳамон одам ё туберкулёз дорад, ё ки мисол шушош об гирифтагӣ аст, ягон чиз дорад. ва бисёртар ба ман муроҷиат мекунанд ки акай доктор, масалан ҳаминро чӣ хел мо табобат карда накунад. Бародарони азиз, боз як бор мегӯям ки дар тамоми районҳое ки Москва ва дигар Россия ва дигар областҳои Россия, умуман дигар давлатҳо ин табобатҳо бепул ҳастанд. Шумо муроҷиат кунед, масалан хайки муомила кунед, забон ёбед, як тарзе кунед ки масалан ҳамон инсон, ҳамон доктор масалан ба табобати шумо машғул шавад. Албатта вақт бисёр ҳолатҳое мешавад ки инҳо хатогирам мекунанд. мисол нуқтачае пайдо мешавад, масалан ҳамон туберкулёз аст, вале шуморо сарсому саргардон мекунад.
ана ин боиси ана мегирам боиси запрет ё ки дигар депорт карданам мешавад. Вақте ки албатта бисёр бародаро дар фемез вақте ки мераванд ҳамин чизо карда рӯбаро мешаванд, вале дигар намедонанд чико кунанд. Ва тавсияи ман ба ҳамин бародарам ин аст ки шумо рафта дар масалан аввал пеш аз оне ки шумо ба фемеси дигар ҷо муроҷиат мекунед, рафта як бор шумо ренгӣ кунед дар части клиникҳо ва дигар ҷое ки масалан шумо бемории туберкулез доред ё надоред, баъд рафта масалан мисол дар фемес ҷойҳо дигар барои документотро гузаред. Ин як маслиҳати ман ба шумо. Ва дар ҳолате ки шумо агар мебинед ки мисол бемор ҳастед ва шумо наметонед машғул шуда ба ин корҳо, масалан занг бизанед иншоалло, наметонед ки мисол дигар ҷо рафта занг бизанед, иншоалло ки кӯмаки худоро мерасонед. дӯстони азиз, як борига мегӯям ки бемории туберкулез ва кушода дорад ва пинҳонӣ дорад. Вақт дар ҳолати пинҳонӣ будан аст, масалан намегузарад дар муддати мисол расстоянӣ будан, мисол аз одами мисол муддати 1 метр ё 2 метр агар пинҳонӣ бошад. Агар открити форма бошад, албатта ки ба воситаи сухан гуфтан ҳам метавонад гузарад. Вақте ки палочка, вақте коки палочка мақсад ба ҳамон одам ки мегузарад, мумкин аст гузаштан дар одами сеҳат. Ва боз як борига мегӯям ки тарзи гузариш осонтараш, масалан ҳамун заъфҳо як чойнике ки масалан мо мехӯрем, мисол яке об менӯшем ёки чой менӯшем ва масалан кружкое ки мо мехӯрем, аз ҳамон одами вақте одами бемор аз ҳамон чиз истифода мебарад, аллакай дар ҳамон ҷо ҳамин чӯбча микроби кох ҳамонҷода мемонад ва ин боис мешавад ки масалан ҳамон одам гирифтор мешавад ба ҳамон беморӣ. аломатҳои беморӣ чӣ хел ҳастанд? Масалан бисёр савол мешавад. Аломатҳои беморӣ масалан сулфаи зиёд, масалан одамзод бисёр сулфаи дилхарош ки масалан бисёр месулфад ва температура дорад, бисёр ҳолатҳо температура 38-39-40 градус мешавад ва иштиёқу мешавад шида, хароб лоғар шавӣ ва арақ бисёр мекунад. Дар ин ҳолатҳо масалан инҷои маълум мешавад ки дар ҳамин ҳолатҳое ки масалан шумо ба ҳамин беморӣ гирифтор ки мешавад, ҳатман бояд шумо муроҷиат кунед ёки рафтан беморро мисол аз ташхис ёки аз муоинаи духтурӣ бояд гузаронед. Масалан дар куҷо ҳамин беморон гирифтор мешаванд? Дар куҷо масалан? Дар ҳолате ки ҷое ки нам аст, албатта касоне ки дар турма ҳастанд, мисол инҳо гирифтор мешаванд. Масалан шумо медонед дар квартира масалан бисёр ҳолатҳо мешавад ки дар ҳамин ҷо квартира ҷо бисёр одамон зиндагӣ мекунанд, аз ҳамон ҷо гузаштанаш мумкин аст. Ва тавобаташ ки барои ташхис кардане ки масалан барои фаҳмидане ки масалан мо чӣ хел бояд фаҳмем ки ба бемории туберкулез гирифтор шудем ё нашудем, албатта ки балғам, анализ балғам месупорӣ ва барои муайян ташхис дуруст кардан балғам месупорӣ. Инро фаромӯш кардам ки вақте ки аломатҳош мегӯям, вақте аломатҳош масалан балғами сиёҳ бисёртар, вақте ки месӯзед балғами сиёҳ аст. Масалан барои фаҳмидани беморӣ бояд чӣ кор кардан мекунад? Барои фаҳмидани ин беморӣ албатта ки одамзод бояд ки масалан
рентген кунад. Дар рентген албатта ки нишон дода мешавад дар онҷа барои муайян кардани бемории туберкулез. Барои табобат кардан, албатта барои табобат кардани ин беморӣ аз 3 моҳ то 6 моҳ рӯ дароз дорад. Масалан, то 6 моҳ дароз мешавад ин беморӣ. Табобат мекунад албатта барои сиҳат шудани ин бемории туберкулез. Ва ида савол ба миён меояд, ки масалан кадом намуди дороро гирифтан мумкин аст. Он дорое ки рифампизин, этамбутол, изониазид, пирозинамид, ин дору 4 намуд дорое ки антибиотик ва 1 то 1 добавка кардагӣ ҳастанд. 4 намуд буд, 5 то шидагӣ аст. Албатта ин 5 намуди антибиотик масалан ба ҳамин беморӣ ё аллакай даво мебахшад, вале ин дороро мисол дар ҳама ҷо ёфт карда намешавад. Фақат дар ҷое ки бемориҳои шуш ва бемориҳои сил, яъне туберкулезро мегӯем, дар ҳамон ҷойҳо масалан ёфт карда мешавад ва муддати курси дуру дароз гирифта мешавад, мумкин аст. Ҳамин буд бемории туберкулез. Ва агар як ҷое ки ба ҳамин симптомҳо, яъне аломатҳое ки беморӣ гирифтор ки мешавад, марҳамат шумо метавонед ки масалан рафта муроҷиат кунед ба духтурони силшинос, яъне фтизиатр. Ин хеле гап хабар бародар азиз. Я бародаро бисёртар савол ҷавоб наистанд. Ман ростгап дигар натонистам ҷавоб дода, сабаби ки хай вақте ки савол ҷавоб мекунед, ростгап дигар бояд ба савол ҷавоб додед. Баъд дима менависад ки салом алайкум, салом Садриddin, салом алайкум Содин нади шумо. Худо ба шукр, мешавад раҳмат. Чӣ хеле брат, худо ба шукр, мешавад раҳмат бародар. Маҳмад Раҷаб менависад: ассалому алайкум доктор Содин, хубед? Аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон бошад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарҷон саломат бошед. Ҳамеша шуморо танҳисияту хунавод бошед. Салом алайкум ака, доктор таги чашм сиёҳ чӣ кор кунам? Суз шавад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мурод Мирзо Азизода. Вақте ки чашм сиёҳ аст, албатта рафта анализ бурдан накор ва гурдуро ва ҷигара узӣ кардан накор. Як бор дидан накора. Ва таги чашм бо аз ҳисоби ки шабона бисёртар вақте кор мекунем, бисёртар нагрузка кор мекунем, таги чашм сиёҳ шуданаш мумкин аст. Значит, салом алайкум доктор, таги чашм хайр савол ҷавоб. Доктор, овозотон пастай. Овозон пастай аз оне ки мақсад ман без микрофон гап мезанам. ҳаё дар ғарбӣ. Салом паличкаҳои шуша чӣ хел кунем гум шава? Баъди туберкулез тоза ба мисли пештараш ягон роҳи дору дорад? Ягон роҳи дору надорад. Масалан ин вақте ки ҳамин пайҳо ки мо аллакай меистад, дигар ягон кор кардаш намешавад. Вақте ки шумо табобат мекунед, албатта ки шумо ҳамавақт бо ҳамон выпискаи больницаро ки доред, шумо бояд ҷое ки меравед нишон медиҳед ки ман албатта ки зараррасон нестам дар ҷомеа. Вақти алоқаи ҷинсӣ кунон фарбеҳ мешавам ва агар дору нахӯрам хароб мешавам. Сабаб дар чӣ бошад акай берӯзӣ? Бародарҷон, ҳаё дар ғарбӣ. Садриддин Саидов. Бародарҷон, озӣ имрӯз саволҷавоб дар бораи бемории туберкулез. Марҳамат саволтонро дин иншоалло ҷавобшо мегирем. Мурод Мирзо Азизода. Саволи шуморо ман ҷавоб гардонам. Албатта доктор, шумо ҳамавақт дар хизмати муоҷираи худованд аз шумо розӣ бошад. Саломат бошед, саломат бошед. Саломат бошед.
комментера намехоне ка комментерота хунди бародаро. Так что, бародаро азиз, ин буд саволҷавоб дар бораи бемории туберкулез. Саволото боша марҳамат банависен, иншоалло ки ҷавоб мегардонем. Ва номери телефони ман 115 390 32 68. ҳама вақт дар хидмати бародаро ҳастем. дурои ҳар боре ки масалан ба ягон беморӣ гирифтор мешавем, ҳатман ки иншоалло дар номерои телефони ман 115 390 32 68 муроҷиат кунем. кӯшиш кунем иншоалло ки кӯшиш мекунем хидмати шуморо расонем. албатта ки хизматҳои моро на ҳамаи инсонҳо мефаҳманд, вале кӯшиш мекунем ки дар хидмати шумо бошем. бародари азиз, ва гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки шумо агар табобат кардан мехоҳед, агар масалан муроҷиат мекунед ёки мисол табобатҳои шуморо қимат мегӯянд, шумо метавонед ба ман муроҷиат кунед, иншоалло ки бо нархҳои арзон дастрас мегирем. кӯшиш мекунем ки масъулияти шуморо ман дастгирӣ мекунам. ва бародари азиз, саволу ҷавобтон ки боша марҳамат нависед. ба саволтон иншоалло ҷавоб мегардонем. Так. барои чӣ ман масалан дар бораи бемории туберкулез сар кардам, барои оне ки масалан бисёр бародаро ба ман савол медиҳанд. албатта ки дар фмс вақте ки мегардонам шуд, сразу занг мезанам, ҳамин саволро медиҳам ки акай бероз чӣ кор кардам мекунад. ҳамин аломатҳое ки ман гуфтам, албатта ки ин аломатҳо дорад ва табобатш бо кадом роҳ табобатш карда мешавад. Табобати бепул масалан. ма фикр ки ягон кас вақте ки ҳамин видеоро тамошо мекунед, вақте ки прямой эфир мешавад, албатта ки ҳамин комментариятонро лайкотонро тайр кунед, чунки ба дигарон рафта расад. иншоалло ки ин бо як хайр саховат ягон савоби шумо рафта мерасад. Так. бародари азиз, мо ҳама вақт кӯшиш мекунем ки ягон вигд набошад барои ҳар як кадоми шумо. масалан корое ки ман мекунам барои шумо осонтар бошад, вале намедонам аз чӣ сабаб бошад, шумо аҳамият наметиҳед. бародари савол боша, саволотонро менависем. Так. ҳозир агар ягон видеои ягон фаҳши ҷолиб бошад, нигоҳ мекунем, уже 5-6 000 просмотр дорад. мобайли 1 миллион 2 миллион. ва бародари азиз, ҳамин видеое ки ман мисол дар ютуб мегузорам барои масалан шумо бинед, ёки ман дар бораи кадом беморие ки ман масалан мегузорам, илтимос бародаро бироед тамошо кунед, лайк бизоред, чунки дигарро бинанд. ва барои ки масалан бисёр бародаро намедонанд масалан чӣ кор кардан дар кор. ҳозир як где-то 2 соат пеш барои бемории туберкулез албатта ки ба ман занг задаги буданд.
ولی همه وقتا من کوشش میکنم که بسیار در خط افیر باشم به شما سوال جواب کنیم. ولی که از سبب کارهای بسیار ولی که مثل وقتی که جایی که من شدم البته کوشش میکنم که مثلا تستر همونجا مثل همه استفاده داده شد، ولی نگاه میکنم مشکلی ها بسیار هستن. مشکلی ها وقتی بسیار هستن کوشش میکنم که مثلا مشکلی رو در برابر مشکلی ها مثلا مثلا در خط افیر باشه و شما رو ما رو دستگیری کنین کمک کنین. مثلا کمک شما چی خیلی مثلا لایک بتونن بذارین. البته که پیش من برای توبت به پول بلیت کردگی بودم، ولی بسیار برادر زنگ زدن و ناراضگی خود بیان کردن. من حیران شدم. بعد گفتن که دکتر خیلی وقت ناراضگی بیان میکنن، امروز چه این کارا نکنیم چی در کنم بگذار بیان و پول قبولشون کنن. این کارا نکنی که بسیار تخیل با وینوات میبرن. البته که درست گفتنه، ولی نگاه میکنم بسیار برادرها آخر میبیان پیش من بار که دلم میسوزن. برای همین برادر عزیز همه وقت کوشش کنیم ویدیو ما رو پیگیری کنیم دستگیری کنیم که مثلا همه خدمتی که من میرسونم همه را مثال قدر کردن نکنه. همه وقت ما کوشش میکنیم مثلا خدمتی من به شما برسه. من نمیدونم مثال آدمیزاد گفتن همیشه که مثال چند سال عمر ببینن در آدمیزاد این زیستن یا که این زنده موندن این یک معما است. البته آدم امروز هست فردا نیست. برای همین من همه وقت کوشش میکنم ویدیو خود در همین افیر مثال بسیار پرتیم، ولی همین یک برای منفعت یک کس باشه. برای این برادر عزیز همه وقت کوشش کنیم ویدیو ما رو دستگیری کنیم کمک کنیم. این از این ویدیویی که من میگذارم به خدا خواستم یکم پول کار میکنم و نصیب باشه روزی نزدیک درباره بیماری دیگر بیماری ها من ویدیو کردن میگذارم و یک ویدیوی خوب کردن میگذارم. شما برای هر یک پادپیسی که من که بدون کمک کنه دستگیری کنم و فیدیو برای منفعت خودش بجای علاقه سعی خودم میگذارم. خیلی گپ خبر برادر عزیز. так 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 با فکر که سوال جواب تو نیست یگان خیلی گپ زیادی نیست. значит برادر عزیز چی سوالایی که باشد مرا در پایین комментария номеро man менависим мемонам. بدون وقتی اگر دکتر دکتر باشه برای ختم سوریگی و دیگر چیزها البته که میدوی به نمره زنگ میزنه انشالله که همه خوشی میکنی برادران دستگیری کنیم کمک کنیم. واتساپ نمره که من نویسم در پایین کامنتر 915 390 3268 این نمره شخصی من هست. مثلا شما میتونید سوال و جواب خود رو در همین واتساپ نویسید تلگرام کنید انشالله که خوشی میکنیم سوال و سوال جواب گردونیم و کمکتون کنیم انشالله. اگر کسانی که مقصد شما در شهر مسکو اوبلاست و دیگر اوبلاست ها قرار دارید مثلا میخواهید که توبت گیرید میتونید که زنگ زنید
мутообатои мо арзон аст, 80-90% ин гуфта метавонам ки мисол арзонтар аз шумода қулае нархое ки махсусан мутообат мекунад. имрӯз як бародари азизимон масалан 3 кушетка ба ман подарка кард. Албатта ки пагоҳ иншоалло мебиёянд, бо видеоро гузоштам мегузорам, ваъде шумо бироед тамошо кунед. ҳай бародарои азиз, ба фикрам ки сабук нест, моро ростгап соати 12 шаб дар хати эфир омадем. Камтар дертарак, вале насиб бошад рӯзои наздик бо дар хати эфир мешавем иншоалло. Саволу илоҳи худа бо умедворед дар таги комментария менависем. аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад, танҳсиҳати хонавод бошед. ҳама вақт кӯшиши ман барои шумо бародари азиз. саломат бошед.